ҷасади ҳоҷи Мурод Қаландаров баъд аз 9 рӯзи марг ба зодгоҳаш расид. маросими ҷанозаи ӯ бо ҳузури хешу наздикон ва афроди зиёд баргузор шуд. пайвандон аз марги ҳоҷи Муроди 19-сола ҷигархунанд, вале бо қаҳрамонии писарашон худро таскин медиҳанд. бача насибаш якм ҳамин фикр мекунем насиб тақдираш ҳамон ҳамин буда. ҳар агар он ҷавонмард ки боша агар ба фикри ман ҳамин кора бояд мекард. айру ҷавонмардӣ дар ҳамин ҷо ҳам ҳамин хел буд. ҳамин чӣ кори мешуд метавид якум буд. яъни тамоми калону майда ҳамира хурду калон мера исбот кардан метавонад. Саид Акбар Қаландаров 4 фарзанд дошт ва ҳоҷи Мурод дар хона фарзанди севум буд. جنگ میکردم شتیق او میری بچه جوروش میگفتن خلا جون آخی هم که خوش رو بازی میکنه تشویش نشه و میگفتن آخی میگفتی موهی به دادری او فقط چق همیشید او دا او بازی ҳоҷи Мурод Қаландаров рӯзи 7 июн 2 кӯдакро ҳамроҳ бо як дӯсташ дар дарёи Белая дар шаҳри Уфа аз ғарқшавӣ наҷот дод, вале худаш ғарқ шуд. мақомоти Русия ва Тоҷикистон амали ҷавони тоҷикро қаҳрамонӣ тавсиф карданд. ба таври истисноӣ тариқи мошини махсус ҷасади ӯро барои хоксупорӣ ба ватан оварданд. инҷо саҳнаи 2 соли пеши тамрини ҳоҷи Мурод бо ҳамсинфонаш аст. коре ки ин ҷавони тоҷик наҷотдиҳиро омӯхт ва борҳо дар амал истифода бурд. дӯсти ин ҷавон ҳодисаи соли гузаштаро ба хотир меорад ки ҳоҷи Мурод аз дарёи Кофарниҳон кӯдаконро наҷот додааст. кӯдакҳо обозӣ доштанд ва аз обозӣ карда натавонистанд ва дар об ғарқ шуданд ва ҳоҷи Мурод тавонист ки рафта ҳамон кӯдакро низ наҷот диҳад. ҳоҷи Мурод Қаландаров мактаби 48 шаҳри Ганҷободи ноҳияи Рӯдакиро хатм карда буд. моҳи августи соли гузашта барои таҳсил ба Бошкирдистони Русия рафт. омӯзгорон аз вай ҷавони шуҷоъ ва дилсӯз ёд мекунанд. Вы знаете, я его поступку не удивлюсь. Он всегда был такой, везде был первый. медонед ман аз кори ӯ дар тааҷҷуб нестам. вай ҳамеша кӯшиш мекард ки ба ҳама кӯмак кунад. барои ҳамин ҳайрон намешавам. вай ҳамчун инсон рафтор кард, инсон бо ҳарфи калон. ҳар сол ба Русия аз Тоҷикистон на камтар аз 4000 донишҷӯ барои таҳсил мераванд ва ҳоҷи Мурод Қаландаров ҳам яке аз онҳо буд ки дар як корнамоӣ ҷонашро аз даст дод. мақомоти ҷумҳурии Бошкирдистон ба мардуми тоҷик ва хонаводаи ҳоҷи Мурод Қаландаров изҳори тасаллият карданд. ҳоҷи Мурод Қаландаровро дар оромгоҳи деҳаи мавлавии ноҳияи Рӯдакӣ ба хок супурданд.